Алейкум. Алейкум салом. Ҳози ку мардум бидроя гапи муҳима бугем. Салом алейкум бародарҷоно. Илтимос, лайктона биҷиқен тезтар ҳамин видео паҳн шава бидроян ман ҳамин чиза бифаҳмонам бародаро илтимос. Бидроян я лайки бизанен ки ҳамин видео паҳн шава тезтар ман гапма бугум. Гапи муҳима оид якай лангарӣ. Хоҳиш мекунам ки лайкҳоро биҷиқен ки тез ҳами паҳн шава ки ман бугум гапма ҳамада бирасонам. Комментария уже пур шид, комментария пур шид. Бародаро, ҳозир ман дуромадам, видео якай лангарира худораҳматира партофтам. Ҳама медроя як чиза нофаҳмида, просто мардуми худ беҳади бад бетоқатай, беҳади бад бетоқатай. Мара дигар хобам набурд ба номи Аллоҳ. Ман бояд ки ҳамин ҳозир яке эфир кунам бугум. Ба рӯшанӣ телефон қатӣ ман бояд бугум. Бародарҷоно, хоҳиш мекунам, я лайки биҷиқен ки ҳамин тез паҳн шава. Короче, бисёриё дар коммент мара нависондаеста, э ту шайтони, ту дурӯғ гуфтеси, лангарира ҳичи нашидай, ҳар чиз гуфтесан. Охи ман дар чӣ зурум омадае ки ман шумо дар дурӯғ бугум бародаро? Ман ҳамин одама худам тобуча вардоштам, чӣ хел ман дурӯғ бугум? Просто натонистам ҳамуро ман навор кунам ки ҳама дар нишонтон бародаро акай лангарӣ мурдай. Дар ҳақиқат мурдай. Дар комментария набоша ҳар гап гуфтеса, ҳамин видеора ба сабр ту то охира видеое ки нами ҳозир ман партофтам, ина пеша эфир видео партофтам. Просто видеора шумо сабр кунен, ҳамура то охира тамошо кунен. Ман ҳамаша фаҳмондамтон. Медрой дар комментария ба номи Аллоҳ як гапҳое нависондестан. Чӣ ба мардуми мо ин қадар, астағфираллоҳ, чӣ ба ин қадар бетоқатем? Видеора то охира тамошо кунен. Ман чӣ гуфтагием шумо мақсади гапи мара як бор бифаҳмен. То ҳатто дар бобои лангарӣ блогер ҳастай, худо умрша дароз куна. Ман аю ягон чӣ надорам, беҳтарин бачае, гуфти гапҳо, марди хубай. Ман бобои лангарӣ гуфта да навор акай лангарӣ. Агар бобои лангарӣ мебуд, ман бобои лангарӣ менависондам. Не ки уҷа акай лангарӣ нависондагия. Даже дар комментария, якум комментария дар закрепит кардагия ки бидроен кадом лангария. Мардим мо ҳамин хел баъзеш бесаводай, баъзеш дуромадаян ҳақора доранд ки кадом лангари. Охир то охира тамошо ки видеора мефаҳми кадом лангария. Во бобои лангарӣ ки ришаки ҳастай ку блогер, во фикр кардаям бисёриш ки ма и лангари. Набоша дар видео пурра карда фаҳмондагиам бародаро, бобои лангарӣ гуфта нанависондам. Агар бобои лангарӣ мебуд, ман менависондам бобои лангарӣ. Не ки уҷа бобои лангарӣ, не ку акай лангарӣ. Лангарӣ нависондагиам. Худо умри бобои лангариро дуруст кунад, ӯ зиндае 100% иншоаллоҳ. Ман доимо видеоша тамошо мекунам, инам нав бо видеоша тамошо кунам. Аллоҳ умрша дароз кунад. Ман ягон чӣ надорам. Чӣ ба ман да чӣ зурум омад ки ман барои хайп, барои як просмотри ҳаром шида, барои як лайки ҳарома бихезаму бечораро мурда бибурорам. Бобои лангарие ки ман 2 ҳафта қатиш дар больница будам, бурдем лечениш кардем, бародаро кӯмак карданд, сум ҷамъ кардем, рафтем лечени кардем. Хай дар насибаш ҳамин буда, ина баъди ид, як рӯз баъди ид гузашт рафтак. Просто дар ҳаққш дуо кунен охи. Чӣ дар кор ҳамин комментария дар гапи лишний нависонда? Ҳамуро ба хубӣ бинависон ё то охира навора тамошо кун, мефаҳмӣ кадом лангария. Ол як чиза тамошо накард, даже ман ҳамунҷа хоҳиш кардам ки бародарҷоно, хоҳиш мекунам то охира тамошо кунед ки бифаҳмед кадом лангария. Ман дар ҳамунҷа фаҳмондам ки кадом лангария. Баъзеш ку, ба номи Аллоҳ, ганда саросимай, сразу комментарияда нависонда, ки ту дурӯғгӯӣ, гапҳои ҳами намешиданӣ нависондисан. Илтимос, бародаро, чӣ дар кора ҳами? Просто ма дидам комментария, хостам, ки ҳами як эфир кунам, бифаҳмонам, кадом акай лангарияй.